озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи суби донои китоб аст барои бори панҷум ҷанбаст гардид. имсол низ шумораи зиёди довталабон дар ин озмуни сатҳи баланд ва хеле ҷолибу пуршукӯҳ байни ҳам рақобат карданд. дар маросими ҷоизасупорӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазорату идораҳо, ташкилоту созмонҳои эҷодӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо, муассисаҳои таълимӣ, довталабон ва наздикону пайвандони онҳо иштирок карданд. зимни ифтитоҳи расмии ин маросим раиси комиссияи озмун, муовини сарвазири мамлакат матлубахон сатториён таъкид намуд ки соли панҷум аст ки озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии мамлакат, аз ҷумла тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантон, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат ва дигар табақаҳои аҳолии ҷумҳурӣ доир мегардад ва муҳимтар аз ҳама озмуни имсола чеҳраҳои навро муаррифӣ намуд. ҳамин гуна бо навбат масъулин ғолибони ҳама номинатсияҳоро бо мукофотҳо қадрдонӣ намуданд. бояд гуфт ки сол аз сол шаҳомати ин озмун меафзояд ва имсол дар даври якуми он дар ҷумҳурӣ 239657 довталаб ва дар даври дуюми озмун 47051 нафар иштирок намуда ба даври сеюм 3506 нафар роҳ ёфтанд. дар даври ҷумҳуриявӣ озмун 528 нафар иштирок намуда ҳунару истеъдоди худро ба ҳакамон нишон доданд. соли равон ба низомномаи озмун якчанд тағйиру навгониҳо ворид гардид ва он аз рӯи 6 номинатсия баргузор шуд. аз ҷумла номинатсияи адабиёти кӯдакон ва наврасон дар 2 зерноминатсия байни хонандагони синфҳои ибтидоӣ ва хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоӣ касбӣ баргузор гардид. ҳамчунин дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон як зерноминатсияи дигар илова гардида, он бо назардошти хусусияти синусолӣ байни хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар алоҳидагӣ баргузор шуд. озмун на танҳо барои довталабон, балки барои ҳакамони он низ мушкил буд, зеро онҳо аз байни беш аз 500 нафар довталаберо пайдо карданд ки арзандаи шоҳҷоизаи озмун мебошад. дар соли 2023 шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст насиби донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон Шукрона Тоҳирӣ гардид. سرول منتداری خود را به پیشوای معظم ملت، به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم امام علی رحمان میرسانم و از صمیم قلب تمام آن نفرانی که امروز در این صحنه سبز خرم بهاری چکانگونه سزاوار جایزه ها گردیدند و همه آنهایی که شرکت کننده آزمون مذکور در سال روان بودند از تجلیگاه خورشید همایونفر قبضه نور براشان اهدا می‌سازم و این غالبیت را به تمام آن نفرانی که اشتراک نمودند و به تمام آن نفرانی که در راه کتابخوانی سهم داشتند و به آنهایی که برایمان کمک کردند، به پدر و مادرم، به اهل خاندان، دوستان، استادان اهدا می‌سازم. лозим ба ёдоварист ки тибқи амри президенти тоҷикистон вобаста ба тағйироти ворид гардида соли равон маблағ барои мукофотонидани ғолибон ва баргузории озмун дар ҳаҷми 850 000 сомонӣ зиёд шуда дар маҷмӯъ 3 895 000 сомониро ташкил дод. Furugi, odamiyat, askidor